дафтари созмони амният ва ҳамкории Аврупо дар душанбе ба милисаҳои тоҷик дурбинҳои махсусе тақдим кардааст, ки он дар бадан ё либос насб карда мешавад. дафтари созмони амният ва ҳамкорӣ дар душанбе рӯзи 10 ноябр дар сомонаи худ хабар додааст, ки ин иқдом дар доираи як лоиҳаи озмоишӣ ва дар ҳамкорӣ бо вазорати корҳои дохила бо ҳадафи шаффофият дар кори маъмурини ҳифзи ҳуқуқ роҳандозӣ шудааст. дар ҳоли ҳозир ба нозирони роҳ 24 дурбини навурбардорӣ тақдим шудааст. бо ин дурбин ё камераҳое ки дар бадан насб карда мешаванд, фаъолияти кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ё суҳбату муносибати онҳо бо шаҳрвандон сабт мегардад. созмони амният ва ҳамкории Аврупо ба маъмурини пулис тарзи истифодаи ин дастгоҳро ҳам омӯзонидааст. ташаббускорон интизор доранд, ки истифодаи он эътимоди ҷомеа ба сохторҳои қудратиро бештар карда, ба таъмини шаффофият дар кори онҳо мусоидат хоҳад кард. ба иттилои манбаъ, наворҳои сабтшуда бо ҳадафи омӯзиш ва тафтиши дохилӣ дар ин сохторҳо истифода хоҳад шуд. оид ба паҳлӯҳои ҳуқуқии сабти навор аз сӯи маъмурини пулис чизе гуфта нашудааст.